ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. ҳамватанони азиз, тоҷикони муҳтарам, як чанд рӯз пеш дар интернет як видеоролик нашр шид. Кадом узбак ҳақорат кард тоҷикоро ба забони русӣ. баъди ӯ тоҷико ҳама хезтан даъват карданд ки ҳар каси тоҷике, ҳар каси ва хеза видеоролик на бар зидаш хезтан хай ба қаҳр ба ғазаб видео карданд ки мо тамошо кардем, қаҳр мукард, та нация моро пас зади, шумо узбакон нация нестед. исусу гапҳои бисёр. аввал ба салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ, баъд давомаш ҳақорат, исусу корча, пистолет, автоматошон қади видео кардан. воима ки агар суача нишон медод мо тарш мекардем, хелиш мекардем. ма шуморо як каса нишон медиҳам ки миллати тоҷика пас мезана, ҳама чизна пас мезана, ҳама касои шуморо пас мезана, мо шуморо пас мезана. ва ягон тара шумо ӯ каси дидаги шиндаги на видеоролик кардаги, просто шумо видео кардаги нестед, шуморо накишед, просто як видеош кине. шумо требоват кине ки мувофиқи қонуни ҷумҳурии ҳамн Конституцияи ҷумҳурии Тоҷикистон як касе ки пас зади, ҳар як шахс озода, ҳар дин ҳар чизе пайравӣ мекуна. ба дин оин як кас агар таъқиб кардӣ ба ҷавобгарӣ кашида мешавӣ, ҷиноят аст. хуб рафтем. ҳазорон тоҷи сомонӣ, ҳазорон саллаю дастори рӯҳонӣ ба он як шапкаи ленин намеарзанд. ба ҷои ҳайкали ленин ҳазорон ҳайкали сомониро оварда бинишонед, ҷояшро намегирад. тамоми шоирон якҷоя меншинанд, ҷояшро намегирад. бароян аз лаҳабҳо низ ҷояшро намегирад. худо ҳам ҷои ленинро намегирад. худо ҳам ҷои ленинро намегирад. худо ҳам бо ҳама пайғамбарони сеҳрпардозаш дар ин дунё ки 100,000 соли исак шеъриш 2 минут 44 секунда. сагаде чӣ гуфт? инҷа мусалмон будан фақат кори мусалмоне, кори тоҷикоя, тамоми тоҷики, касе ки тоҷика, на сомониё на сосониё, тамоми қаҳрамони Тоҷикистон ба як шапка лели намеарзанд. гуфт ҳатто гуфт худо ба пайғамбар серпардоз кард, ҷодугара меган, ҷодугараш ба як шапка лели намеарзанд. ин бадбахти очалаъна занша зани лелин кин, занша зани мардам кин, капади чӣ гуфтеса? қа махруша барбите охи ангара бите лели набите бугу. яъне ҳаромин гапа гуфтеса. ҳам миллати моро пас зад, ҳам дин оини моро пас зад, ҳама чизи моро пас зад. видеора 95% шумо тоҷико дидагин, мо тоҷико 95% дидагин. як кас як видео накард, нагуфт ки ин саг худаш кия. мувофиқи қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бояд ба ҷавобгарӣ кашида шавад. аммо мутаассифона барои шеърш хонаш падаркаш карданд. мутаассифона хонаш падаркаш карданд. ина хоини миллат, ина душмани миллат, ина касофат, ина разил, ина лаъин аз дохили Тоҷикистон. кадомат як видео кардӣ? куна биге ки кадомат як видео кардӣ, ман ракун нишон битем, ман тамошо кунам. ягон тар ирӯз мехоҳед 4 видео мекунӣ, бар зидди як узбак тоҷики мехоҳед як видео мекунӣ, ҳақорат мекунӣ, фикр мекунӣ ки як шуморо мегӯям ки миллати бананг ба номус, миллати тоҷдору миллати гарени. не, ман худам тоҷики, ман намегӯм гапа, барои ки ин кори шумо ягон маъне надорад. ина ошкор ҳама чиша медонӣ, ҳама чиша медонӣ. як видеоролик кардан наметавонӣ, ба сари поча кардани узбака иқа зӯрию воима. нанги номуси миллати Тоҷикистона бедор кунӣ, нанги номуси динитона бедор кунӣ. тамоми муқаддасоти мову шумо зери пой. тамоми муқаддасот, чӣ миллат буданмон, чӣ мисол динмон, чӣ оинмон, ҳама чизи мо зери пой. ҳамаша медонӣ. чӣ ба намехезӣ дифоъ кунӣ? барои як узбаки поча кардан намехезӣ видео кардисе, нишон доист ки мо гаренем дидем, ғазаб медор шуд, ихлоқи я персия итаат мекунам, колочката меканам. ина марамат. ина касе ки бананг ба номус иддаои тоҷикӣ мекунад, иддаои мусалмон мекунад, марҳамат ина. марамат ина ки баъди видео кунӣ. на ман шуморо даъват мекунам, бурӯи видео кунӣ.
اگر بخوای که اگر خودت توجیک بدونی، اگر خودت مسلمان بدونی، اگر خودت توجیک بدونی باید خودت بخیده کار بکنی. نه ترسی، اگر بودا صبر نترسی، یک کثافت یا لعین یا سگی اوقی پدری از خدا بترسی که اینمی مرگ از صفحه چش نزدیکه. نیم خوب جون تا میگیره خودت میدونی و با او پیش منکر نکیر. هیچ که ایتن جواب نمیگه. اینجا سخنان گفتنی بسیاره. نه که اگر همه میگن با آدم بفهم یک نقطه بس است اگر شعور است، اگر نه چرا چه پیش کور است. کدوم بفهم باشه انشالله که میفهمید ویدیو رو تماشا کنید میفهمید. بازار صبر بزنه بخش میبره. گفتنی بسیاره. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. نکنید دیگه ویدیوتون که شرمنده کده همه را بخدا.